барои худам камака харид мекунам духтаро ва хостам ки камтар бошам барои шумо маълумот бутам чӣ хел ҳисоб кардан дар кор. Ҳамин именно программаи пиндодода шумо маълумоти пуррара дар давоми видео дида метавонед. Апака ҳозир ман шумода нақл мекунам ки барои ҳамин программада чӣ хел регистратсия кардан дар кор ва чӣ хел банковскӣ карта дар кор барои шумо, потому что шумо пешаи курса харидан барои шумо бисёриҳо хел маълумота намедиҳанд. Шумо бояд обязательно барои ҳамин программаро скачат кардан номерои российский или номерои Казохстона дошта бошем, потому что ҳамин номери Казохстон и номери Россия кати регистратсия карда мешава. Ва агар як бор регистратсия кардагӣ бошад ҳамин номер телефонтон кати дуюм бор уже регистратсия карда наметонистаед. Ана дар бораи банковскӣ карта духтаро, банковскӣ карта шумода именно ай банки Алиф банк бигиред. И необычная карта, карта Мир, карта Классик и хелио намешава. Именно картай Gold дар корай, Visa Gold заказ мекунем. Дар фикрам ки тест тайёр мешава. Ҳамуро пайваст карда мешава да именно ҳамин программада. Баъд духтарако фаромӯш накунед, именно ҳамин программада шумо бояд каргоам пайваст кардантон дар корай. И нозукиёш ҳам ҳастай. Касе да интерес мебошад дар комментария саволотона нависонед, ма ҳаракат карда ҳаматона саволотонда оста ҷавоб мегардонам. Медароем пиндодо, касе ки программаша дорен зеркнен. Ма барои шумо имрӯз ҳисоб кардани ҳамин борои хитоя ёдтон метавонам, именно программаи пиндодода. Так. Мисол мана ин шас. Мисол мана ҳамина. Барои сахар, ницава ҳамин хел чизо. Иҷа ҳозир нигоҳ кунед, лентада 74 юан нишон додестай. Именно ҳамида медароем, нигоҳ кунед. Вот здесь ценник истодай 74. Ана вақте ки инаи сирхака меҷиқем, инаиҷа сирхак ҳастай. Инами сирхака меҷиқем шас. Ма шумода бохшутар нишонтон метавонам. Мана ин сирхакда медароен. Так. Анаки нигоҳ кунед духтаро хушрӯ аҳамиятен. Вот инаиҷа 74 зер мекунем. Инаиҷа яктага бромад, всего лишь як штукаш 74 юанай. И дигар рангаш ҳамин хел 74 юанай. Инаиҷа уже 27 юан сетагаш. Диден? Дигар рангаш. Яъне сетагаш 27 юану 4 ина диден? А инаи 30 юанаш уже инаи хелиай. Вот. Диден? Ина. Мада вот именно 27 юанаш маъқул шид. Медароем. Баъд нигоҳ кунед ҳисоб кардани инами 27 чанд пул меояд ба назари шумо? Иҷа 2 юани дигар зиёдтӣ ҳисоб мекунам. Процент мегирада. Так, ҳисоб карданша ҳозир ман шумода нишон метиҳам. Ма ина хеле программа дорам, ина конвертер нависондагиай. Медаром. Нигоҳ кунед. Инаиҷа тоҷики юан истодай. Хелеш кунем ҳозир юан 27 буд. 20 даже 30 ҳисоб мекунем. Вот 30 юан 43 сомон, 44 сомон ҳисоб мешавад, ина сомони кати. А если ҳозир ма русиш кати ҳисоб кунам агар, так Россия рубль, вот 30 юан 360 рублям ҳисоб кунем мешавад. ҳамин вай худаш 360 рубл мефрояд. Ҳоли бе доставка духтарон. Так, баъд заказ карданша ҳозир нишонтон метавонам. Вақте ки ҳамин чиза харидорӣ кардани бошен, именно инаи сирхака зер мекунен. Уже ки аниқ карден инаиҷа штукша интихоб карден. Мисол 2 сета хоҳен, инаи плюсака зер мекунен. Зиёд шидан мегирам. Баъд инаиҷара нигоҳ кунен. Иҷа ҳозир бисёриҳо қати харид мекунен, барои ҳамо арзон мефроятона. Так, сирхака ки зер кардем,
мо уже картама вадид кардагиям ҳамаша. Инеиҷа духтаро нигоҳ кунед. Диден 2 юан зиёдтӣ ҳисоб мекуна. 2 юан. Баъд инеиҷа сирхак аста. Инаи сирхака зер мекунем. Серақамаи картатон меброя. Ҳамуна вадид мекунен. И пултон мегзара бора заказ мекунен. Тамом. ана духтарако даш ҳозир бо ягон чиз дига нишонтон метавам ҳисоб карданша. Мисол ягон хел пастелное белье ҳозир мековем. Самое арзонтар шаҳад духтаро, потому что ҳар яке мо чизи арзон мековем якум бор заказ карданда. Поэтому сейчас посмотрим. Ҳозир так именно инами пастелное бельеро вай мекунем. Просто неки на резинка хастайко анаам хелио. Так бинен дариҷа ҳозир 7-8 буд. Дариҷа боша болода 7 то 22 ра нависондагӣ айда то 22 юана ҳастай. Так мо ҳозир дариҷа якум навбат бояд рангоша интихоб карданмон дар корай. Самый ба чени дилтон ранга интихоб мекунен. Потом дар иҷа поёнда размеро ҳастай. Уже размерошона нигоҳ кунен. Инаиҷа ва шумо нишон додистам нархошон кати. Здесь нархош, а и тарафашда, тарафи чапда размероша 2 метр 2,20 инам хелес аймо кроват 2,20 айда 2,20 мо датогре мегира. И ценникша бинен болода и ваз мешава. Так вот здесь уже ма оплатит кардам. Нигоҳ кунен. Ҳозир инаиҷа серақама вайтона котона вадид мекунен ва пардохт мекунем. Всё, айма картам закрепит кардагия. Сразу пулом гузашт духтаро. Ина баъд ссилкара скопировать мекунем и вайтонда карготонда равон мекунем, чтобы огоҳ бошад чи заказ кардагиен чи не. ҳамиҷа наворат ба охира мерасонам дӯстон. Худо нигаҳбонтон бошад. Дар паноҳи Аллоҳ бошед.